дуруди бепоён ба шумо бинандагони гиромӣ, мухлисони арҷманди футболи Осиё. бо умеди хушиҳои рӯзгори шумо ба нашри навбатии барномамон шурӯъ мекунем. тавре иттилоъ доред, дастаи мунтахаби миллии Тоҷикистон 16 ноябр вохӯрии таҷрибавию дӯстонаи худро бо дастаи мунтахаби Қазоқистон дар шаҳри Остона баргузор менамояд. аз ин ро даста давраи омодагии худро аз 11 ноябр таҳти роҳбарии сармураббии муваққат Мубин Эргашев шурӯъ менамояд. тавре сомонаи расмии Федератсияи футболи Тоҷикистон хабар медиҳад, барои омодагии мураббӣ 10 нафар футболбозоне ки хориҷ аз ватан бозӣ мекунанд ба даста даъват кардааст. дар маҷмӯъ ин бозигарон ба ҳайати тими миллӣ шомил шуданд. инак баъди танаффуси тӯлонии ҳафтаи гузашта бозиҳои лиги олии чемпионати мамлакат оғоз ёфтанд ва пагоҳ даври 23-ум гузаронида мешавад. дар ин баробар Исаравшан бо Равшан, Хуҷанд бо Хатлон, Душанбе бо Файзканд, Эсхата бо Истиқлол ва клуби марказии варзиши Артиш бо Кӯктош вориди майдон мешаванд. то анҷоми мусобиқа 4 даври дигар боқӣ мондааст. чор дастаи лигаи олии чемпионати Тоҷикистон Истиқлол, Эсхата, Хуҷанд ва Равшан бозиҳои рафти нимниҳоии ҷоми Тоҷикистонро ҷамъбаст карданд. дар вохӯрии аввал Истиқлол ва Эсхата як бозии сергоҳро дар таърихи ин бозиҳо бар ҷой гузоштанд. дарвозабонони ҳарду даста маҷбур шуданд ки 7 тӯбро аз дарвоза гиранд. гузориши моро пайгирӣ кунед. бозии аввали байни дастаҳои Истиқлол ва Эсхата дар варзишгоҳи марказӣ бисёр ҳам пуршиддат гузашт. имсол дастаҳои Истиқлол ва Эсхата аллакай ду вохӯрӣ дар доираи бозиҳои чемпионати Тоҷикистон гузарониданд ки бо ғалабаи дастаи Истиқлол бо ҳисоби 5-1 ва 0-2 ба поён расидааст ва инҷо ҳам истиқлолиҳо аллакай дар дақиқаи 8-ум тавассути голи задаи Манучер Ҷалилов аз партофти Алишер Ҷалилов ҳисобро боз кард. ҳоло бубинед ин ҳуҷум ки чӣ гуна хуб буд ва футболбозони дастаи Истиқлол онро бисёр ҳам муфид истифода бурданд. аммо зарбае ки Алишер Ҷалилов дар дақиқаи 25 зад дар хотирҳо ҳамеша нақш хоҳад баст. як зарбаи ҷолиб бисёр мустаҳкаму қавӣ, ҳатто дарвозабон ҳам инҷо иштибоҳ кард ва тӯбе ки бояд бо зарба бармегардонид вориди тӯри дарвоза шуд. 2-0 аллакай дар дақиқаи 25 ва бори дигар бубинед ин зарбаи тӯпворе ки суръаташ бисёр баланд буд ва боз ҳам нишон дод ки Истиқлол имрӯз бо ҳисоби калон ғалаба карданӣ аст. чунки Манучер Сафаров дар дақиқаи 28 баъди 3 дақиқаи голи задаи Алишер Ҷалилов бори дигар тӯбро вориди тӯри дарвоза кард. 3-0 ва нисбат ба бозиҳое ки пештар карда буданд ин голи сеюм хеле тез ҳам буд, аммо футболбозони дастаи Истиқлол баъди 10 дақиқа боз як ҳуҷуми хеле хубу зебои худро ба кор бурданд ки дар натиҷа легионери ҷопонии Истиқлол ҳам тӯберо ба самар расонд бо ҳисоби 4-0. шояд ин таъсири худро расонида бошад. ҳоло бубинед боз Манучер чӣ гуна инҷо тӯбро ба риётанома хуб партофт. шояд дар натиҷа футболбозони дастаи Истиқлол аз ин 4 голи задаашон